сархати хабарҳо. изҳори омодагии сафорати тоҷикистон барои интиқоли ҷасадҳои шаҳрвандон. як муассисаи созмони милал гуфт орд дар тоҷикистон арзон вале тухм гарон шуд. артиши тоҷикистон дар қатори заифтаринҳо ҷой гирифт. рӯз бахайр бинандаҳои азизи навиди бомдодӣ, умедворам хубед ва моро тамошо доред. имрӯз 10 январ аст. барномаро аз ҳушдори ҳавошиносон шурӯъ мекунем. кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи тоҷикистон сокинонро огоҳ кардааст, ки бино ба пешбинии оҷонсии обу ҳавошиносӣ аз 10 то 14 январи соли ҷорӣ ба далели аз қисмати аврупои Русия вазидани ҳавои сард дар аксари қаламрави тоҷикистон сардиҳо ва боридани барф пешбинӣ мешавад. ин ниҳод хабар додааст, ки эҳтимоли то 18 дараҷа поин рафтани ҳарорати ҳаво шабона вуҷуд дорад. кумитаи ҳолатҳои фавқулода ба ин далел аз сокинон ва меҳмонон хостааст, ки дар ин рӯзҳо бидуни зарурат ҳаракати худро бо роҳҳои кӯҳистон ҳадалимкон маҳдуд карда аз корҳои кишоварзӣ, чаронидани чорво, ҳезумчинӣ, шикор ва моҳидорӣ дар минтақаҳои кӯҳистонӣ худдорӣ кунанд. сафорати тоҷикистон дар Русия омодагии худро барои интиқоли ҷасадҳои муҳоҷирони тоҷик ба ватан, ки ахиран дар як садамаи нақлиётӣ ба ҳалокат расиданд, баён кардааст. сомонаи сафорати тоҷикистон ҳамчунин дар як хабарнома ба пайвандони ҳалокшудаҳо изҳори ҳамдардӣ кардааст. ёдовар мешавем, ки субҳи 9 январи соли ҷорӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ навори садамаи нақлиётӣ, ки гуфта мешавад дар натиҷаи он 4 шаҳрванди тоҷикистон ба ҳалокат расиданд, паҳн гардид. сабаби ҳодиса гуфта нашудааст. сафорат гуфтааст, аз 4 нафар ҳалокшудаҳо 2 нафарашон шаҳрвандони тоҷикистон мебошанд, аммо аз нафарони фавтида ном набурдааст. сафорат гуфтааст, шахсияти 2 нафари дигарро муайян мекунад. намояндагии дипломатии тоҷикистон дар Русия барои расонидани кӯмакҳои зарурӣ ба наздикону пайвандони фавтидаҳо изҳори омодагӣ карда гуфтааст, қазияро пайгирӣ мекунад. Русия макони кору зиндагии садҳо ҳазор тоҷикистонӣ аст. солона садҳо нафари онҳо дар пайи бемории садама ва ҳодисаҳои дигари нохуш ҷони худро аз даст медиҳанд. ба ҳисоби миёна соли то 1000 топоди муҳоҷиронро аз Русия ба тоҷикистон меоранд. бино ба арзёбии як муассисаи созмони милал, нархи ор дар бозорҳои тоҷикистон дар муқоиса ба як ҳафта пеш 3% поин омадааст. сабаби арзонтар шудани он ба гуфтаи барномаи озуқавории созмони милал воридоти бештари орд аз хориҷ будааст. ҳоло нархи як халта орди навъи якум дар бозорҳои тоҷикистон аз 280 сомонӣ то 320 сомонӣ арзиш дорад. арзиши равғани растанӣ ва шакар бетағйир мондааст. арзёбии мазкур рӯзи 8 январ нашр шуд ва дар он қимати маводи ғизоӣ дар 8 бозори тоҷикистонро дақиқ кардааст. дар давоми 2 ҳафтаи охир нархи миёнаи тухм то 2% афзуда, дар муқоиса бо моҳи гузашта 1% камтар, аммо нисбат ба соли гузашта 33% зиёдтар шудааст. дар радабандии пурзуртарин артиши кишварҳои ҷаҳон байни 145 кишвар тоҷикистон дар зинаи 120 қарор дорад. дар байни кишварҳои минтақаи Осиёи марказӣ қувваҳои мусаллаҳи тоҷикистон заифтарин дониста шудааст. қувваҳои мусаллаҳи Узбекистон нисбатан пурқудрат эътироф шуда дар зинаи 62-юми радабандӣ қарор дорад. артиши Қазоқистон зинаи 63-юм, Туркманистон 82-юм ва Қирғизистон 107-ро ишғол карданд. рӯйхати қавитарин артишҳои ҷаҳон бар асоси 60 меъёри мухталиф аз ҳаҷми буҷет ба мудофиат ва теъдоди артиш то мавқеи ҷуғрофӣ ва захираҳои табиӣ нашр мешавад. зинаи аввали радабандиро артиши Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, зинаи дуюмро Русия ва зинаи сеюмро Чин ишғол мекунад. дар зинаҳои охири радабандӣ артишҳои Молдова, Бенин ва Бутан қарор доранд. дар робита ба Украина бошад, ин кишвар мавқеашро нисбати соли гузашта 7 зина беҳтар карда аз мақоми 22-юм ба мақоми 15-ум боло рафт. вакилони парлумони Тоҷикистон ба қонун дар бораи суғуртаи тиббӣ тағйирот ворид намуданд ва муҳлати амалишавии онро тамдид карданд. ин қонун, ки аз соли 2018 қабул шудааст, иҷрояш камаш 4 дафъа ба таъхир гузошта шуд. тибқи маълумоти Вазорати тандурустии Тоҷикистон, дар ҳоли ҳозир буҷаи соҳаи тандурустӣ 2.8% маҷмӯи маҳсулоти дохилиро ташкил медиҳад, ки 90% он барои музди меҳнати кормандон харҷ мешавад. ҳамкорамон Нигораи Фазлиддин аз сокинон дар бораи бимаи тиббӣ пурсидааст, ки ҳоло посухи онҳоро ҳамроҳ мебинем. шумо моликияти худро суғурта кардаед ё мекунед? واقعا مالکیت ندارم چیزی سوغورتا کنم در خونه دخترم شدگی یکم چیشه ندیدم سوغورتا هر سال میبیان میگیرن که 30 سومانی اول 10 سومانی بود از این سال ما 30 سومان دادیم ای دیگه هیچی
من خیلی ولی توم یگام بار یگام یاردم یگام چیزی یگام چی ندیدم. از کدام نمودی سقوط؟ ماشینم کدگی میره خونه‌ام کدگی. یگام بار گرفته بودید مبلغ سقوط؟ نه. برای چی؟ هیچ کرده قلتیده. یگام زلال نرسیده برام نگرفته. نکردم من برای که گاهی جنستم. ما در شهر روسیه هم. سقوط در خونه میکنیم میکنیم. یگام بار مبلغ سقوطت ما دادن؟ نه به خاطر نداریم ما. شاید مراجعت نکرده. ممکن سقوط لیکن میکنیم نگرفتیم ما. یا گو مردن یا چیزی مردن شتر مردن سقوط هم کرده ها. سقوط داد می؟ Дод нами точно мусор грифтаги мумкин грифта боша. Точно намедунам. Они не популярны для меня. Я ничего не знаю, мы ничего не знаем. Агар ту фикр микуни, кичизеро медони, пазбидон, холочизеро бе андозае кебоя донест, не медони. خب من واشه عموما همی سقورتا خطی سر کار گرفتگی نیست. نمیدونم خیلی استفاده نمیبرم. با فکر شما برای چی سقورتا در تاجیکستان معروف نیست؟ ممکن است معلوماتی بسیار نداریم در بورش که اهمیتش نمیدونیم یا که کاربری همین خدمت رسانی در بوریم و یکم معلوماتی دقیق و عمیق نیست ممکن است. بسیار سبب‌های بسیار ممکن هستند که مردم ویدی همه چی نمیدونه چی. А вы пользуетесь социальным страхованием? Нет. Что, кого страховать? Один я. Кого? Самого себя страховать, что ли? ширкати роҳи оҳани русия эълон кард ки дар қатораҳо ба самти тоҷикистон тахфиф таъин кардааст. Ба таъкиди ин ниҳод тахфифи аз 5 то 35% то 31 декабр идома мекунад. Ба навиштаи сомонаи роҳи оҳани русия агар мусофирони купе аз 45 то 41 рӯз пеш аз рафтан чипта харидорӣ кунанд 35% тахфиф пешниҳод мешавад. ҳамчунин барои мусофирони вагонҳои пласкарт аз 5 то 25% тахфиф пешниҳод шудааст. агар аз 5 то рӯзи ҳаракати қатора чипта харидорӣ шавад тахфиф пешниҳод намешавад. қаблан ин ниҳод хабар дода буд ки русия аз соли 2023 барои интиқоли сабзавот ва меваҷот аз тоҷикистон тариқи роҳи оҳан нархро пасттар мекунад. тахфиф дар ҳаракати қатор миёни тоҷикистону русия метавонад барои садҳо муҳоҷир хабари хуш бошад. ба хотири гарон будани билети ҳавопаймо муҳоҷирони зиёд тавассути қатор ба русия рафту омад мекунанд. бахши якрӯзи таърих тақдиматон мешавад ки муҳимтарин таҳаввулоти таърихии 10 январро фаро мегирад. нуҳум ба 10 январи соли 2009 овозаи беасоси зилзила садҳо сокини тоҷикистонро дар саросари кишвар аз хонаҳо берун кашид ва ин мардум шабро дар кӯча рӯз карданд. чунин вазъ дар душанбе, хуҷанд, хоруғ, рашт, кӯлоб ва қурғонтепа мушоҳида шуд ва мақомот ҳам баъдан аз ин ҳодиса изҳори нигаронӣ карданд. бисёриҳо шабона бо маводи ниёзи аввалияву зарурӣ мисли санаду захираи хӯрок ва либосу курпаҳои гарм дар кӯча истоданд. ин ҳодиса боиси он шуд ки мақомоти кумитаи давлатии амнияти миллии тоҷикистон ба таҳқиқи манбаи овозаҳову тарзи дастаҷамона берун баровардани мардум пардохтанд. 10 январи соли 2007 аввалин телефони айфони сохтаи ширкати Apple муаррифӣ шуд. ин дастгоҳ ки дар як вақт ҳамчун компютер, плеер ва телефон истифода мешуд, ҳушманд ё смартфон ном гирифт ва инқилобе дар фанновариҳои замонавӣ барпо кард. ин телефонҳо ки бо нархи накамтар аз $700 фурӯхта мешаванд, дар тоҷикистон ҳарчанд истифодаи фаровон надоранд, вале бар асоси барқи ҳисобҳо барои каме беш аз 10% мардум дар тоҷикистон дастрас ҳастанд. 10 январи соли 2009 ҷумъабой Ниёзов, собиқ раиси ҳизби демократии тоҷикистон дар синни 62 солагӣ даргузашт. ӯ яке аз бунёдгузорони ҳизби демократӣ ва ҳомии фаъоли ормонҳои демократӣ ба ҳисоб мерафт. Ниёзов ба ҳайси узви комиссияи оштии миллӣ дар ҳама музокираҳои ҳукумат ва мухолифон ва овардани оштиву сулҳ ба Тоҷикистон фаъолона ширкат кардааст.
бонки миллии тоҷикистон қурби расмии асъори хориҷӣ нисбат ба пули миллии сомониро барои имрӯз чунин таъин кардааст. ин буд охирин хабару гузоришҳои тоҷикистону ҷаҳон ки дар барномаи навиди бомдодӣ тақдими шумо шуд. шумо низ хабар ё аксу видео доред, ҳатман ба мо фиристед. То фардо дар ҳамин вақту соат хайр, худо нигаҳдор.